BMW X5 бачо солаш 2011 ховузи ҳам аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем. Мошин тонировка кардагӣ ай. Уҷа тонировкаш чанд қайқа? Уҷа тонировкаш. 5 моҳ уҷа тонировка дора. Ховузи ҳам аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем. Барош электропакетай, мултирул, коробкаш автомат, кондиционераш кор мекуна, ҳама наворотуш кор мекуна. Хоб, объёми мотор 63 гуфти ака? Се, а? Се дизел. Чанд хар аз худ дора ҳамин? 8 литр. 8 литр аз худ дора. Нархша чанд сум гуфти ака? Нархша 160 бо савдо. Хоб, 160 ҳазор бо савдо меша. Номро телефон табу акамоне? 93 93 461 461 62 16 62 16. Занг мезанем бародару, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад, хай бо ин автомобили састаи мошин. BMW тройка бачо солаш 98 оҷам аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунед. Хоб, то моҳи декабра ҳуҷҷатҳо шояд. Хеле баъд ҳам масъалаи кузов хеле задагӣ, пусидагӣ надора. Газа бензина, а? Хоб, як салон шам мегирем бачо, салон шам тамошо кунед. Хоб, коробкаш механик будай. И кондиционер дороха? Объёми моторш як гаштай, газа бензин. Хоб, нархша чанд сум гуфти ака? 32 ҳазор. Ҳам як номери телефон абгу монем. Бугу ҷа запис мекуна хаз. Ҳа? Не пешта номро ки? Ина вая букин иштиягат. Хоб, 907 99 76 98 занг мезанем бачо, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Хундай Соната бачо солаш 2014, хоб объёми мотораш 2.4, газа бензин. Бензин ё газа? Бензини холӣ, а? Бо мошин вагон ёзи ҳам аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем. Хоб, дарош электропакет, мултирул, коробкаш автомат, кондиционершам кор мекунад. Я нархша чанд сум буд? 90 ҳазор бо муомила дору, ха? Номерои телефон шав монем. 901 550 402. Занг мезанем бачо, хай касои да маъқул мешавад, бо арзонам мешавад. Мерседес Ечка бачо простой солаш 96, объёми мотор як гаштай, газа бензин, гази евро 14. Хоб, чӣ хеле бад масъалаи задагӣ, пусидагӣ? Ҳа? Назадаша унҷо. Шо хеле бачаи хулиган метоӣ. Намедавониш кам-кам. Хоб, коробкаш механик, кондиционер дора и надора? Люк дора. Люк дора, монитор кор мекуна, ха? Алиш ҳам мешава ин вақт. Алиши байгум Астраҷи дар Астраҷи Караван. Астраҷи хотири. Алиши ҳам хеле вариантҳо дошта бачо, хай занг мезанем, бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Чанд сум баъди худаш? 38000. Номро телефон табу монем. 93 93 735 73 83 занг мезанем бачо, хай бо савдо мешавад. Астраҷи Караванаш бачо, солш 2006 мӯзиам аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем. Обиёи мотор 1.6 16 икатека газа бензин ё ки бензин? Чӣ хеле мотор аз худ надорад? Хоб, як 10-11 моҳ ҳуҷҷатҳошай, салон шак мегирем, салон шак тамошо кунем. Хоб, коробкаш механик. И кондиционерш чӣ хеле бад? Кор мекунад? Дарош электропакет. Хоб, нага хафо ҳам мегирем, тамошо кунем. Чӣ дорад? Заводской дорад, заводской конкрет набурам, тафаша мегӯ. Евро 4 простой? Не, гази заводской. Евро 4 ай уҷай да ма. Заводской, ин бакай. Аа, заводской худаш дага, а? Заводской худаш. Хоб, чанд сум айвад яка нархаш? Нархш 60 та гуфтем. 60 та хай нака. Ҳами шумо худтон подписчикои канали Автолайф будаен, Россия рафтагин, медонед қай сум кор кан, хина хан. Ҳам я нархи бигем ки ҳамун ҳамаи харидоро ҳам бачаҳои муҳоҷиранд. Биён ягон тиштаки маъқул шава бихараш. Чанд сум яка? 55 та. Ина барои бачаҳои муҳоҷир ягон чиз гуфтанӣ бошен. Барои бачаҳои муҳоҷир чӣ гуфтанӣ? Барои муҳоҷир солона рафтиям, биёям, нағз кор карда биёям, бо соҳиби як мошин, соҳиби як зану фарзанд, гуфти хона дар шавам. Гап нест ака, саломат бошен ака, гап нест. Ҳам номро телефон табгу монем. 917 280 68. 917 280 68. 68. Хоб, ина бачаҳо Некси дигааш солуш 96-м истеҳсоли Корея. Хоб, бозам аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем. Хоб, и ҳуҷҷатҳош чанд хай бадака? Як сол ҳуҷҷат доранд, чӣ хеле баъд масъалаи хеле задагӣ, пӯшидагиш, хадавояш. Нак салон шай пеш мегирем бачаҳо, агар пеш тамошо кунем, дарош электропакета. Хоб, 110 000 пробег дора, коробкаш механик. Газа бензина, ё? Инек чанд сум ака? Газа бензина, 1.6, чанд сумай ба нархаш? 19000 19 та бо муомила дорад. Ҷа дора салон ака? Хоб, номро телефон такаб гумонем. 98 98 34 аҳа 5000. Масалан кафидаги даридаги варинтиш ҳақноми худо гап зад. Чотки ай? Соза. Соза. Фақат соз мегӯӣ, тошнаша наметунем кам хе. Мумкин ака биёем бикоем бигемад ки ҳам хеле арзонтар мешавад, ҷои савдо дора. Дора ҷои савдо. Нексиро ака бисёр шам ҷош мекафам ланжерон ай сабабе ки бе балкан. Ина дора ака ҷон. Хай ҷаш дора. Хай фикшам. Кафидаги дора? Камтар кафидаги ака уч кона мекуна. Либой некс кафидаги. Одам одам ай қавқа ҷош айб дора. Мегзарам ба қисми поёнаш. Ҳа шака варитан доштааст як швелер. Аммо оҳан барои чӣ варид карди ака? Дар бисёр нексиё нест. Шахсан дар некси ман нест. Онам некси аймай надорам чиза дига. Ман намефаҳмам барои чӣ. Ё аз сабаби тоза буданаш нест. Хай ба кули айбаш чанд сум ҷои сумгирӣ тағоӣ. Ман некси бизнес мехарам, соз мекунам, мефурӯшам ака. Ҳам мотористам. Яъне мотор шид, марҳамат, дар ҳамин номер ҳами акам занг мезанед, дар номери худам занг мезанед. Ку ҷои ахирша гап зад, мисолро фурӯшем, бигиремаш ё ҳам хе бигиремаш. Эй, арба чанд шид?